ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар инҷо навор 12 та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем. рафт якум эълони имрӯза. якум эълони имрӯза дӯстони азиз, комбайни фурӯшӣ ҳастад ки соли бароишаш 2000 солае ки мотори SMD 22 ҳастад ки турбо надода мега соҳибшон. комбайн аз ҷош заводид мешавад, яъне ки ҳолати беҳтарин қарор дорад. яъне ки мисол алаф медаравем, гандум, мисол шоли ҳамаш да мешавад мега 100% састияниш. комбайн айн ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нархаш 6000 сомония ки боз арзон мекунем мега балонош 50%, яъне ки 50% балонош созае. нархаш 6000 сомонӣ боз камтарига муомилаи хубам дорад. вариантҳои алишӣ ба мошинои майда катам алиш мешавад, мошинои соз бошад. дӯстоне ки агар ягон вариант доранд ба ягон мошин алиш кардани бошад, рақамошон дар поини видео аст. ватсап ҳам доранд, метавонед ки бештар маълумот пураша аз ҳамин рақамошон гирен ё ки дар номерошон занг занед ё ки дар ватсапшон нависед. дигар маълумот пурра аз соҳиби ҳамин комбайн марҳамат. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. Opel Astra FI ки дар кузуфи хачбек аст. маладёжни соли бароишаш 1994 сола мега соҳибшон. суди шӯриш бензин, газ дорад, кор мекунад ҳардуш. объём мотораш 1.8 литра мега соҳибшон. коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 баллонои 60 4 калпакои худаш ва магнитофон, радной краска, салон тоза, хадавоиша миёна. моторш мега зур кашиш дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Темурмалик. нархаш 23000 сомония ки боз камтар дигам муомила мекунем мега соҳибшон. дӯстони аз мошинча чотка. агар ки шумо харидор бошед, рақамошон дар поини видео аст ки метавонед занг зада бештар маълумот пураша аз соҳиби худаш гирен. марҳамат. мошини фурӯшиши аз табардорон ВАЗ Нива аст ки соли бароишаш 2006 сола. суди шӯриш бензин, газ дорад, кор мекунад. объём мотораш 1.7 литри инжектора. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 баллонои 50%, 4 дискаҳои худаш, радной краска, задагӣ пӯшидагӣ надорад. састияниш беҳтарина мега соҳибшон. 2006 солаш. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нархаш 38000 сомония ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад. рақамҳои расияшон аст ва рақамҳои Тоҷикистоншон имо ватсап доранд. кадомтон агар харидори аниқ бошен, метавонед ки бештар маълумоти пураша гирен. мошинои дига катам алиш мешавад мега мошинои майда катам вариантҳои алишро метавонед ки пешниҳод кунед. дар ҳамин рақамошон занг занед ё ки пешниҳод кунед. марҳамат. Daewoo Leganzi аст бардорон. соли бароишаш 1997 сола. суди шӯриш бензин, газ дорад, кор мекунад. объём мотораш 1.6 литри простоя мега соҳибшон. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска, 4 баллонои средний магнитофон, салон тоза, радной краска, яъне ки дар ҳолати кория мега соҳибош. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 11000 сомония ки боз камтар дига муомила мекунем мега бисёри бад не камтарак. фақат одамони харидори наличӣ бошанд. дӯстоне ки ҳамхали Daewoo Leganzi пурсиден вариантҳои хуб, метавонед ки дар ҳамин рақамошон занг зада бештар маълумот пураша аз худашон гирен. марҳамат. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз. Toyota Corolla аст ки чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекардед. соли бароишаш 2006 сола. суди шӯриш бензини холия мега соҳибшон. объём мотораш 1.5 литри простой каммасраф экономни. коробкаш автоматаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска, 4 баллонои 70% кондитсионер, электропакет, салон тоза, хадавои кадагиай. моторшам мега хубай бе ягон камбудӣ. мошин мега дар ҳолати беҳтарина. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 59000 сомония ки
савдои хуб ва муомила мешавад. свети раднои ҳам хел сафедай. марҳамат дӯстоне ки ҳам хеле мошино суроғ карда буданд вариантҳои хуб, яъне ки ба шумо агар ки ягон маълумоташ фаҳмо набошад занг занед, дигар маълумот пураша аз соҳиби ҳамин Toyota Corolla гиред. марҳамат. мошини фурӯши навбатӣ бардони азиз Mercedes-Benz C-Class C-ка соли бароишаш 1996 сола 34 бензин газ дорад. кор мекунад. объёми мотораш 2 литра, коробкаш автомата. мошин 4 диска, 4 балонои 70% электрпакет, салон тоза, магнитофон, яъне ки моторш ҳам мега нави беҳтарин аст, бе ягон камбудӣ. мошин айни ҳол қарор дорад дар пойтахт дар шаҳри Душанбе. нархаш 31000 сомония ки боз камтар дига муомила мешавад. дӯстоне ки ҳам хеле сечкаҳои арзон пӯшида буданд. агар ки ба шумо варианташ мувофиқ бошад, метавонед ки занг зада бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин мошини худтон гиред. хоҳиш мекунам ки лайкотон намонед ва видеонавори моро дар имотон ҳамин силкаша падлиса кунед. раҳмат барои дастгириётон. мошини фурӯши навбатӣ ҳаст бардони азиз Daewoo Nexia ҳаст ки соли бароишаш 1996 сола 34 бензин газ дорад. кор мекунад. объёми мотораш 6 литри простой, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска задагӣ аст, 4 балонои 60% хадавори дорад. мотор тоза, раднои краска аз худаш, электропакет, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт. нархаш 13000 сомония ки савдо ҳам мешавад ва муомила мекунем. мега дар назди капот фақат одамони харидор дорад. рақамошон дар поини видео аст. агар ки ба шумо лозим бошад, маъқул бошад, метавонед занг зада бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин Nexia гиред. шумо дӯстони азиз агар ҳамин хеле мошини фурӯшӣ дошта бошед, хоҳед реклама мондан, дар номери имо ва сапарти мо дар видео оянда рекламаш мемонед. мошини фурӯши навбатӣ бардони азиз Hyundai Starex ки соҳиби бароишаш 2000 сола 34 дизелай, объёми мотораш 2.5 литра, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯянд ки чашкаҳош камтарак варид дорад. мега соҳибшане ки чашкаҳош варид дорад камтар. мотор мега нав аст, хадавои кадаги аст, раднои краска, яъне ки бе ягон камбудия, 4 диска, 4 балонои средни. бештар маълумот аз худашон ба фикрам краскашам кам яхирушон безеб шудагӣ аст. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 18000 сомония ки бо ҳамира савдо мекунем. мега ба хотире ки камтар кор дорад, мега арзон кадеси мошина. дӯстоне ки Hyundai Starex бузанед, на шумо вариантҳои хуб дар ҳамин рақамошон занг занед, бештари маълумотша аз соҳиби ҳамин Starex гиред. марҳамат. Daewoo Lacetti ҳаст дӯстони азиз ки шумо хоҳиш карда будед. соли бароишаш 2008 сола ки 34 бензин газ дорад. кор мекунад. объёми мотораш 6 литри простой, мега соҳибшон, коробкаш автомата. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска, 4 балонои 70%, яъне ки электропакет, кондиционер, салон тоза, магнитофон ҳамаш қоидави аст. яъне ки камтарак меличовка корам дорад. мега соҳибшон меличовка мега кор дорад. нагуфтиян че хай аз худашон мепурсед. мошин дар Душанбе. нархаш 27000 сомония ки савдо ва муомила мекунем. мега савдои хуб дорад. марҳамат. рақамошон дар поини видео аст. метавонед бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин Lacetti гиред. хоҳиш мекунам дӯстони азиз ки ҳам як дуна лайки бепула занед ба хотири ҳамин меҳнатҳои мо ва видеонавори моро силкаша дар имотон падлиса кунед. раҳмат барои дастгириётон. мошини фурӯши навбатӣ аст дӯстони азиз Mercedes-Benz C-Class C-ка объёми соли бароишаш 1998 сола 34 бензин газ дорад. кор мекунад. объёми мотораш 8 литра, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 балони нав, 4 диска, 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола танировка. танировкаша мега нав 3 рӯз мекардем. рӯзи 1 сентябр мега танировка кардем, яъне ки 1 соли пурра, яъне ки танировка сирок дорад. салон тоза, кондиционер ҳамаш кор мекунад. мега бе ягон камбуди, самбуфер, танировка, ҳуҷҷат ҳамаш қоидавӣ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 55000 сомония ки мега нархи ахиронша дигар арзон намешавад. дӯстоне ки агар ҳамин мошина маҳқуқ карда бошанд, электропакеташ кор мекунад, раднои краска, серебристи, рақамошон дар поини видео мондагӣ, метавонед дигар маълумотша аз соҳиби мошини худтон гиред. мошини фурӯши навбатӣ аст бардони аз Mercedes-Benz C-Class C-ка соли бароишаш
1994 солайки сӯзишвориш дизел мега соҳибшон объём мотораш 1.8 литр. Коробка механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин 4 диска, 4 баллонҳои 50%, магнитофон, радной краска аз худаш, яъне ки дар ҳолати корӣ аста, электропакета дорад. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, нархаш 25000 сомонае ки камтар ага арзон мекунад. Мега намедонам ба хотири чи арзон боша, хай дигар маълумоти пурра аз соҳиби ҳамин мошин фақат одамони харидоре ки сум дошта бошанд ҳавоида фурӯхта мешавад. Марҳамат дӯстони азиз, фақат одамони харидор занг занед, дигар маълумот гирем. хоҳиш мекунам ки меҳнатҳои моро қадр мекунед, лайкоту намонед ва видеовори моро подписа кунед. Чӣ мошине ки ба шумо лозима дар комментари нависед ки кадом сол то чанд сомона аз кадом ноҳия мо дар видео оянда албатта пешкаштон мекунем. мошини фурӯши навбатии дӯстон азиз ҳастай ВАЗ 2107 ҳастай ки маладёжни соли барои 2009 сола сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объём мотораш 1.5 литр мега соҳибшон. Коробка механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин 4 баллонҳои 50%, 4 диска, радной краска сафед, салон тоза, мега ягон пӯшидаги задагӣ надорад. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 11000 сомона, нархи ахирон шуд, дигар арзон намешавад. агар ки шумо харидори аниқ бошед, хай дигар маълумота аз худашон мегиред. мошин агар ки нафрӯхта бошад, шумо метавонед ки савдо карда гиред. мошинча чотка, нархаш арзона 2009 сол шуд. марҳамат, занг занед. дӯстон, шумо агар ҳамин хеле мошини фурӯшӣ дошта бошед, ки хона, замин, квартира барои фурӯхтан, метавонед ки маълумотош, қатъи суратош дар номери има ва сапар доед. мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. ин буд мошинои фурӯши мо. То видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.